Қадрдонои мана чӣ қиде? Қадрдонои мана чӣ қиде? Duran, Sodiyar xanımın duran. Duran, duran خلاص. Кидаки довар гуфт бачаҳо барои мо қонуне. Мо довара гӯш мекунем бачаҳо. Ҷавоб шум деводам бигирам. Пас дига мо гӯш дидем. Чӣ кард? Чӣ кардам? Судан. Воу! Тамом. Эй, давлатбек! Давлатбек ҷон! Давай. Бародари ман ҳам яке ҳар дем ман Маша. ҳар дем айшо. Аввал шиносум кун. Абдуғаффор Темурмалик. Абдуғаффор паҳлавон бачаҳои ноҳияи Темурмалик. Наҷибулло паҳлавон аз ноҳияи Нуробод. Солими ҳарду паҳлавон. Якта телевизори ранга. Ранга Як навори Як навори дигар. Аллоҳу акбар. Довар шуд. Неъматулло паҳлавон чӣ дурӯғ. Чӣ осон менамуд аввал раҳи дарё ба бӯи суд. Чӣ осон Ҳазрати Ҳофиз мега гапа мега чӣ осон менамуд аввал раҳи дарё ба бӯи суд хато кардам ки як мавҷаш ба сад манзар мегардад. Э мардум, бовар кунед, шумо мо шуморо ҳаракат кардем. Се бача, килои нигоҳ дорем. Ака, Мирзо, Мирзо. Эй, Хайрбек, Давлатбек. Гӯш дорум. Инҷа биё, инҷа биё. Инҷа биё. Инҷа биё, э, Давлатбек. Гӯш дорум. Кадом? Акай Соро. Чуа? Яки ман 2 соат дуо гирифтам, 2 соат шиштам, наёмад. Коли чизи ман мега, ман чи паҳлавон нестам, мега шумо. Вай ноҳолат. Эълонш кардам. Э, солим шабо тем охи. Муҳаммад Шариф. Мечка, овда биё бача. Акай Дилшод.